салом дӯстон, дар масъалаи аз ҳаққи ширкат маҳрум кардани русо дар мусобиқаҳои зери нуфузи фифа ва уефа гардиши нав пайдо шуд. бояд аз ҷиҳати ҳуқуқиам ба ин масъала назар андозем. айни ҳол бештари корҳоро бо дар назардошти вазъи сиёсии аврупо бароварда мешавад. аммо миллион бор гуфтанд ки варзишро бояд ба сиёсат ва сиёсатро ба варзиш омехта накунанд. ҳама чиз бояд дар майдони футбол ҳаллу фасл шавад. ин чиз имкон дорад. шояд россия ба ҷоми ҷаҳон роҳ дода шавад. мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷо баъз шунед мо бошад сар мекунем. дӯстон, дар ин рӯзҳои истироҳатӣ моро дар топ-5 чемпионатҳои аврупо бозиҳои ҷолиби диданӣ интизор аст. рома бо сарварии Маурино кӯшиш мекунад аз Аталанта ягон хол ба даст орад. дар Неапол барои мавқеи якум рақобати шадид мегузарад. бозии марказии ин ҳафта дар Англия байни ду дастаи Манчестерӣ хоҳад гузашт. шаҳриён набояд хол аз даст диҳанд, зеро Ливерпул аз қафон нафас кашида истодааст. тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. котиби матбуотии мунтахаби Полша ишора кардааст ки аз тарафи фифа ягон маълумоти расмӣ ба онҳо ҷиҳати баргузор шудан ё нашудани бозии мунтахабҳои Полша ва Русия наомадааст. Якуб Квятяковский чунин гуфт: фифа то ҳол ба қарори ниҳоӣ баргузор кардани бозии плей-оффи ҷоми ҷаҳон байни мунтахабҳои Русия ва Полша набаровардааст. мо дар ин бора ягон ҳуҷҷатро нагирифтаем. ҳар он маълумоте ки вобаста ба ин мавзӯъ дар васоити ахбори умма пайдо мешавад гумонҳои рӯзноманигорон аст ва ба хабари расмӣ ягон робитае надорад. иттиҳоди футболи Русия ба КАС, яъне суди варзишӣ, муроҷиат хоҳад кард. аз нуқтаи назари ҳуқуқи фифа ва уефа ҳаққи маҳрум кардани русҳоро аз футбол надоранд. агар онҳо ба ин қарор биёянд, пас футболро дар ҳамин шакл дигар нахоҳем дид. чунин қарор бар зидди худи низомномаи ин созмонҳои футболист ва аммо айни ҳол регламент ва дигар ҳуҷҷатҳо қадру манзалати худро аз даст додаанд. эҳтимоли хеле кам аст ки ниёдҳои футболӣ дар суд хулосаи худро ба нафи русо мебароранд. агар ин тавр шавад, ин шармандагии фифа ва уефа хоҳад буд. якум онҳо Русияро дар сатҳи расмӣ аз ҳаққи ширкат дар мусобиқаҳо маҳрум мекунанду баъдан дар суд мағлуб шаванд. боварӣ бе ҳаминам костаи мардум ба ин созмонҳо куллан тамоман дигар мешавад. дар ҳамин шабу рӯз қарорҳо бо дар назардошти вазъият дар саҳнаи сиёсии олам бароварда мешаванд. агар ягон фантастика шавад ва русҳо дар суд ғолиб оянд, ҳамаи мунтахабҳои аврупоӣ аз бозӣ бо Русия даст хоҳанд кашид. ҳамин худи Полша ҳам аз қарори маҳрум кардани Русия аз тарафи фифа ба хулосае омада буд ки бо русҳо бозӣ нахоҳанд кард. ин ҷараёни мӯъҷизавӣ хоҳад буд ки эҳтимоли рух додани он хеле кам аст. яъне ҳама аз бозӣ бо Русия даст мекашад. мағлубияти техникӣ мегардад ва русҳо то дар ниҳоии ҷоми ҷаҳон мебароянд. он ҷо Аргентина мунтахаби Русияро шикаст медиҳад. талабгорони Жоржино Вейналдум рӯз то рӯз бештар мешаванд. футболбози нидерландӣ пас аз он ки ба дастаи ПСЖ рафт, аз саҳнаи асосии футбол дур шуд. дар Париж имконият ба Вейналдум камтар дода мешавад. ҳамчунин чанд осебе ки дар ҷарони ин мавсим бардошт ба ӯ халал расонданд ки маҳораташро ба пуррагӣ нишон диҳад. гузашта аз замаи ин сармураббии ПСЖ Почетино дар асоси фишори мафияи Амрикои ҷанубии ПСЖ дар мавқеи ин бозингар бештар Леонардо Передесро истифода мебарад. қарордоди бозингари нидерландӣ бо дастаи шаҳри Париж то тобистони соли 2024 амал мекунад. хотиррасон мекунем ки ба Париж ин футболбоз бепул рафта буд. ӯ аз Ливерпул ба ҳайси агенти озод рафт. нархи ӯ 25 миллион евро гуфта мешавад. чандин дастҳое ҳастанд ки бе мушкилӣ ин миқдор маблағро пардохт карданианд то Вейналдумро дар сафи худ бинанд. талабгорони асосии Жоржино Атлетико, Астон Вилла, Вестхэм ва Ньюкасл мебошанд. се дастаи АПЛ аз клуби шаҳри Мадрид каме ақиб мондаанд. гуфта мешавад ки Атлетико дар ҷалби нимҳуятгар пешсаф аст. барои мадридиё бозингаре мисли Вейналдум лозим аст. аз бозиёш дар Ливерпул хабаре дорем ки ӯ дар маркази майдон ҳаҷми хеле зиёди корро анҷом дода метавонад. аз байни дастҳои премер-лигаи Англия бошад, диққати нимҳуятгарро метавонад дастаи Астон Вилла ба худ ҷалб кунад. Ҷерард Алакай чанд бозингари хубро ба сафи дастааш хонд. Вейналдум метавонад пазмони бозиҳои зебои чемпионати Англия шуда бори дигар ба беҳтарин лигаи ҷаҳонӣ баргардад.
Антонио Конте дар дастаи Тоттенхем дигар тоқати ҳамаи шармандагиҳоро надорад. Мутахассиси итолиёвӣ дақиқан тобистони соли ҷорӣ ба бозор мебарояд ва чанд бозингари бомаҳорат ва хостаи дилашро ба Лондон ҷалб мекунад. Ҳарчанд Даниэл Леви, мулкдори Тоттенхем, яке аз хасистарин роҳбарон ба ҳисоб равад ҳам, Конте дақиқан киссаҳояшро холӣ хоҳад кард. Аллакай исми бозингари якум ки Конте тобистон ӯро хоҳиши ҷалб кардан дорад маълум гардид. Ин дифоъгари дастаи Интер Стефан де Врей мебошад. қаблан Антонио Конте дар Интер бо ӯ кору фаъолият карда онҳо якҷо қаҳрамони серия А шуданд. ҳамакнун мутахассиси итолиёвӣ дар пеши худ мақсад гузоштааст ки ин дифоъгаро ҳатман ба Англия барад. гуфта мешавад ки худи ҳимоятгари марказиам зидди рафтан ба Англия нест. Интер агар нархи хубро шунавад, омода аст ки бо де Врей хайру хуш намояд. дар ҳамин шаб рӯз арзиши ҳимоятгари марказиро Интер 25-30 миллион евро арзёбӣ мекунад. Барселона аз бастани шартнома бо футболбози 18 сола хабар дод. Ин футболбози ҷавони дастаи Расинг Пабло Торе мебошад. Шартномаи ӯ бо дастаи каталонӣ то соли 2026 амал хоҳад кард. Барселона ба ӯ бовар дорад ва дарҳол дар қарордодаш пули тавонро 100 миллион евро навишт. ҳар дастае ки ин бозингарро аз Барса дуздидан хоҳад, маҷбур мешавад ки чунин миқдор маблағро сараввал пардохт намояд. тибқи хабарҳо Барса барои харидории ин бозингар ба дастаи Расинг 5 миллион евро пардохт кард. ҳамчунин бонусҳо ҳам ба назар гирифта мешаванд, вале ин аз баромади Пабло дар сафи каталониҳо вобаста хоҳад буд. тибқи маълумотҳо сармураббии Барселона Хави шахсан мехост ин футболбозро дар ҳайати дастаи худ бинад. гӯё аз бозиаш мутахассиси каталонӣ ангушти ҳайрат газидааст. мавсими ҷориро Торе дар дастаи худ ба анҷом мерасонад ва тобистон ба сафи Барселона Б мегузарад. дастаи Расинг дар дивизиони сеюми футболи Испания бозӣ мекунад. дар ҳайати ин тим Пабло Торе дар мавсими ҷорӣ дар 23 бозӣ иштирок карда 6 гол ва 7 ассист дорад. роҳҳои гуногуни пеш бурдани даста мавҷуд ҳастанд. баъзеҳо стороҳои тайёрро ба даста меоранд, қисми дигарашон талантҳои ҳақиқиро ҷустуҷӯ мекунанд ва пас аз пайдо карданашон дар дастаи худ онҳоро ба стороҳои асосӣ табдил медиҳанд. хави бо харидани Пабло Торе маҳз ҳамин роҳро интихоб кардааст. Торе сараввал бояд дар ҳайати ҷавонони Барса худро нишон дода пасон ба тими аввал даъват шавад. ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки ҳиҷоткории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.